Салом алейкум, бародар азиз, салом ба кулли подписчикони канали Автобохтар. Бародар азиз, ай ҳамат хоҳиш мекунам лайка бизанен, баъд видео то охиша тамошо кунен. Имрӯза навори мо да бародар азиз танҳо Опел хеҷибека мошинбозори Бохтар. Бисёриятон медонам дастгирӣ мекунед, ташаккури зиёд барои дастгириятон бародар азиз ва бисёри дигар бародар азиз тамошо мекунен. Мақсад дар канали мо меҳмонем, подписатсия фаромӯш мекунем, лайка намезанед, хоҳиш мекунем, дастгирӣ фаромӯш накунед. Касоне агар ягон чиз вуҷуд номери WhatsApp дар ёдтон мондагӣ, марҳамат бемалол муроҷиат кунед. Ташаккури зиёд барои дастгириятон, тамошои хубро таманно дорем. 6 моҳи дига вуҷуд дорад, ҳозир дорам шаҳрнаворо мегирам. Хоҳиш мекунем, дастгирӣ фаромӯш накунед. 4 та Бародар азиз, як чи дигар ногуфтан намонам, як компанияи хубо ба шумо тавсия метавам, компания акаи Муҳаммад. Ин компания бародар азиз, касоне ки ягон печати фальшивӣ доранд, ҳуҷҷат надоранд бародар азиз, ба хости худо мебаранд, меоранд бе ягон фанда фиреб кори шуморо буд мекунанд. Акаи Муҳаммад чанд сол статуси корӣ бисёр дорад бародар азиз, бе ягон фанда фиреб кори шуморо буд мекунанд. Бародар азиз, ай канали Элонтиҷӣ муроҷиат кунед. Ташаккури зиёд барои диққататон, тамошои хубро таманно дорем. Ду номерои ватсапшон мондагӣ, марҳамат муроҷиат кунед. Таҷрибек бародаро, солаш 96 сол, як шаш мотор, сӯшӯиш газ бензин, ҳуҷҷат тайёрка як сола. Боздан шаҳрнаворо мегирем, хоҳиш мекунем, дастгирӣ фаромӯш накунед. Запаска дора, селян хевжда подгалони. Скоро чорта. Дар архивш скелефадиан рушиной. Ду подгалон гуфтем. Люк дора, люкш кор мекунем. Дар пеши лексо пакет, коробка механик, дисплей дора, 306 ҳазор праве гаштага. Ина люкш бародар азиз кор кардес. Элонтиҷи Автобохтар. Я минут акаҷон бахшиш. Ма Расходи чӣ хеле ака? 7 литр. Моторш расход надорам? Хушон. Нархша 48 ҳазор гуфтем? 48 бо савдо мекунем. Савдо алиш чӣ? Алиш не фақат. 48 та савдо азиз. Алиши намешад суми холӣ. Номери телефон ака? 93 93 923 923 0001 0001. Занг мезанам бародар азиз. Нафта гакам савдош. Айнан худ газа бо арзон. Дар канал Элонтиҷӣ бигирем бародар азиз, савдо мешавад. Боқи сарбаланд ободш. Хеҷибек бародар азиз, солаш 97 сол, як шаш мотор, сӯшвориш газ бензин, ҳуҷҷатош 6 моҳи дига ҳуҷҷат дорад. Ҳозир дорам шаҳрнаворо мегирам. Хоҳиш мекунем, дастгирӣ фаромӯш накунед. 4 та 4 чашко варид надора. Балош 4 конкретно този нава. Чорда сиклопадион рушной, ду подгалони. Синақибаш. Ча чӣ? Чӣ ки нишон додаса? Консерватор дора кор намекунад. Коробкаши механик, консерватор дора кор намекунад. 179 ҳазор праве гаштага. Люк надорам. Ина мотош бародар азиз. Расходш хеле ака? Расход надорад. Мотош ҳам аслан намехӯрад? Нарха? Нархаш? 38000. 68000. Наша 38000 мега. Алиши намешавад? 38000 мега срочно фурӯшия. Номери телефон ака ҷон? 919 919 41 99 WhatsApp дора бародар азиз. Занг мезанем, маълумоти бештар айхиди ака мегирем. Хай биён айпеш мо чахчак кунем, мошини тоза кунем. Айда нархи арзон нест дар мошин бозор, барои хотира мо съёмка кардам. Боқӣ сарбаланд обод бошед, тамошои худро таманно дорем. Салом алейкум бародари азиз, салом ба кулли подписчикони Автобохтар. Хуш омадед бародари азиз. Пеши навор сар кардан як компанияи хуб ба шумо тавсия метам. Гурза Периоски компания ака Акмал дар Ременский район қарор дорад бародаро. Ай Москва, Московский област мерам бортона хичон меорам бародари азиз. Нархиш ба маслиҳат ва тамоми шаҳр ноҳияи Ҷумҳурии Тоҷикистон бортона мебаранд, мерасонанд бе ягон камбудӣ. 4та номероша мондагиам, 2та Москва, Тоҷикистон ҳаст. Имо, Вайбер, Ватсап, Телеграм дар ин номеро ҳаст бародари азиз. Медонем маълумоти бештар айхиди якам мегирем. Статуси кориш бисёр бародари азиз. Ин компания ҳама мешиноса, компания ака Акмал. Бародари азиз, як кам тарак видео дар бораи бор карданаш ҳаста, фуроварданаш. Ҳақтон тамошо кунед. Касоне ки роӣ карданӣ боша бародари азиз, номерош ҳастай ва дороин катияка муомила кунед. Ай канали мо бигем бо сикитам мешава. Боқӣ дар паноҳ бошед дӯстони ма, тамошои хубро таманно дорем. Хеҷбек бародари азиз, сол 96 98 сол 1616 фурӯшбош газ бензин ҳуҷҷат таъйинотка дора. Инҷа дар нишонҳоро агирам, хоҳиш мекунем дастгира фаромӯш накунед. Чашко варид надорам. И газ ча запаскаш? Газиш бародари азиз. Шумо шакадон. Ско заводской балонаш. Иштияк. Дар охир циклопедия ручной до подгалони. Электропакет. Дар пеш электропакет. Коробкаш механик, дисплей дора, 190 ҳазор пробег гаштага, люкина дора. Мардум ҳама яси хунда онҳо бисёр бад мешинозанд. Ана унҷа даст ина мотош бародаро 116 касек. Ака расходи чӣ хела? Э таға. 898. Расходуш? Расходуш? О. Расходи бензин? 12 та сад додам. 12. Нарх чанд шид? 45 та. Пушон. Алиш мешавад мушкати? Алиш. Алиш намешавад. Сум дар пора. Дар номери 988 88 12 77 кор мекунад? Занг мезанем, акам кати муомила мекунем, маълумоти бештар ахири акам мегирем. Хоҳиш мекунем дастгир фаромӯш накунед. Ҳаҷибек бародаро солаш 96 сол. Як шаш мотор сӯшвориш газ бензин ҳуҷҷат надорад, ҳуҷҷаташ гӯшага. Инстаграм шаҳр навор мегирам. Хоҳиш мекунем дастгир фаромӯш накунед. Чашко варид нест. Чикор шуд адрасы барои иштияк. 14 кило пайдо шушнуя бародар азиз, мепадгалони. Ҳамин вақт коробкаш механик 312 ҳазор пробег гаштага. Люк дора, люкш кор мекунад. Ака. Кида? Тау мехарем. Нархша 45 000 мега бародар азиз. Алиши надорам. Дар номери 919 28 65 55 918 28 65 55 занг мезанем, акам кати муомила мекунем. Хайр, аз худ чухто медонем кишаш. Гуфтем алиши надорад. Занг мезанем, маълумоти бештар аз худи акам мегирем. Дастгира фаромӯш накунем. Номерашон мегирем.